5 нафар аз як оила дар маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар вилояти Суғд бистарӣ шуданд. 3 нафари онҳо ноболиғ мебошанд. Хайрулло Пардаев, сокини 40-солаи ноҳияи Зафаробод, ба бемории сили иртишоҳии шушҳо гирифтор шудааст. аз ҳисобе ки табибон бемориро гузаранда арзёбӣ намуданд, баъд аз ташхиси оилавӣ ҳама ба беморхона интиқол ва бистарӣ гардиданд. ӯ давоми зиёд аз 3 моҳ мешавад ки дар ин марказ табобат мегирад. якум ман вайшдам баъд бачаҳом шуданд иншоалло шамолами 6 об дора гуфтанд сулфа ҷудан гирифт доктор рафтам ки докторам ки гуфтанд вақте ки бемор якум худи бемор муроҷиат кард ина хобонда табобат кардем алоқаманди яъне оила ҳамсараш фарзандонша табибони оилавии ҷои истиқомат яъне минтақавӣ аз муоинаи тиббӣ гузаронда ба шубҳаи бемории сил доштанаш ба мо роҳат дода шудагӣ ҳозир худи бемор 3 моҳи табобат гӯем ки ҳозир бехавф яъне табобат ҳолаташ гузаранда не. кӯдакони оилаи Пардаевҳо аз 1.5 сола то 11 сола мебошанд. пас аз ташхис ба 2 нафар кӯдакони калони оила нишонаҳои беморӣ пайдо намуданд. Ҳайдар Абдуллоев, муовини директор оид ба корҳои табобати беморхонаи зидди силӣ, зимни суҳбат афзуд ки ҳолу ҳолати беморон хуб буда дар ҳолати беҳтаршавӣ қарор дорад, аммо бемории ҳамсараш дар ҳолати фаъолнокӣ ё гузарандагӣ қарор дошта дар шӯъбаи ҳодисаи нав микробактерияи силпилус бистарӣ гардидааст. худи Хайрулло Пардаев бо кӯдаконаш дар шӯъбаи бачагона аз ҳисоб бехавф будан дар як ҷой бистарӣ шуданд. ба гуфтаи табибон табобати онҳо 6 моҳ давом хоҳад кард. беморое ки ба қайд гирифта мешавад баъд аз 2 моҳ таҳлили балғами назоратӣ гузаронда мешавад. дар он ҷо мо мебинем ки бисёраш мисол таҳлили балғам манфӣ мебарад. уже мо гуфта метавонем ки нисбатан ин бехавф. дар он ҷо мо метавонем ба табобати амбулаторӣ хона ҷавоб додан ё мисол метавонад баъди 2 моҳ яъни ҳамсараш ҳозир активни положительни рафта якҷоя табобати дар хона давом додан мумкин. Хайрулло Пардаев, сокини ноҳияи Зафаробод, пеш аз муроҷиат ба ин беморхона барои табобати бемориаш маблағи зиёд сарф намудааст. зеро намедонист ки чунин марказ вуҷуд дорад ки бепул яъне ройгон беморони гирифтори силро табобат мекунад. ӯ чандин маротиба барои харидории доруҳо маблағи зиёд сарф намудааст. имрӯз бошад ба таври ройгон дар маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил ба табобат машғул аст. ҳозираш ба нақс омад шуд анча ба гуфти докторо анча сабук нақс шуда рафтост. инҷо шӯъбаи бачагона ва шӯъбаи сили ғайришуш мебошад ки дар умум 34 нафар барои табобат фаро гирифта шуданд. бояд гуфт ки дар шӯъбаи кӯдакон дар баробари табобат ба таҳсил низ фаро гирифта шуданд. фарзандони Хайрулло Пардаев дар баробари дигар кӯдакон ба таҳсил низ фаро гирифта шуданд. дар марказ махсус синфхонаҳое ташкил шудааст ки кӯдакон метавонанд таҳсилро идома диҳанд. талабо мана маълима будиянд тарбия дошудиянд хурду хӯрокашон ҳам нағз 4 маҳал будааст. кандани вақташ ба хурдосиянд хурсанд зиқ не хоҳан бозӣ мекунанд хоҳан бозихонаашон буда телевизор будааст медарон мебарон нағз ҷалба нест. ин нафар ки нахост худро муаррифӣ намояд, ҳамсараш аз бемории сил азият мекашад. зимни суҳбат гуфт ки ҳамсараш 6 моҳ қабл аз дарахт ба поён афтода қабурғааш захмӣ шудааст. табибон пас аз ташхис ҳолати ҳамсари қаҳрамони гузориши моро хуб арзёбӣ намуданд. 18 лечение кардану 18 операция кардам. баъди 10 рӯз нақс шудам ҷавоб додам. 28 манда соли нобаразид бурафтем. нақс хурсанд хона рафтам ягон ҷом дар не дига не фақат бе иштиим ка амино ҷамъ мекунам бачаҳо ҷамъ мекунам охир хӯрдан натонам чӣ кор кунам иштиим нест. раҳмати минова баъд дафъа операция кардам дига кардам мисол 1 сум пул дига нагуфтам. ман 1 бор дидам ки тоҷикистон адам инҷа бепул будааст. ҳоло бемор худро хуб эҳсос мекунад. беморони ин марказ ройгон табобат мегиранд. бояд гуфт ки дар маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар вилояти Суғд ҳоло 125 нафар гирифторони бемории сил барои беҳтар кардани вазъи саломатии худ мавриди табобат қарор доранд. маркази мазкур моҳи сентябри соли 2016 пас аз таъмир ва азнавсозии биноҳои нав
با تجهیزات‌های زمانوی با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان افتتاح گردیده است. مرکز دارای 200 کت برای کلانسالان و 10 کت برای کودکان میباشد. مؤسسه دولتی مرکز حمایت اهالی از بیماری سیل در ولایت سوخت در جماعت دهمای جایگیر است. گزارش سید مختار سید انور، نعیم جان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.